анаки видеои мо боша барои бачаҳои чи аст Садоводу, Люблинову, Южни Ворота, Фудсити ва хусусан дигар шаҳрое ки агар оид ба ҳамин хозяйствен ё ки продукта фрукти ҳамин хеле картошка кашӣ агар ки заниматсия кунед, ин мошина барои шумо Peugeot Partner 2010 мотораш 1.6 бензин, состояниш фул. ин бародар дастурош набояд Тоҷикистон бура зарур аст. Агар нигоҳ кунед, шумо як гафт мегум 550 таш гуфта сода, як намедонам 10-20 ҳазор скидка карани, кадме аз нои ман гап зани бо 50 ҳазор скидка мекуна. Ба ҳамон хотир занг бизани айноин бобожон кадме ки бачаҳои Люблино, бачаҳои Садовод ҳамчунин мошино гирифтани, мошини беҳад лифтакай. Аммо мақсади ман нест ки ман мошина гаранти метим. Ман ҳама вақт хоҳиш кардам, хоҳиш мекунам, боз мегум ки кадмед мошин хара илтимос ҳамроҳи усто равӣ, ҳамроҳи усто бире ҳамин мошина харидорӣ кунӣ. илтимос ҳамроҳи усторои баъд мошина бигиред. Айнин бобоҷон салом мегӯям, илтимос видеоро пак кунед. Раҳмат барои даст кардани рақамои 99 аин соҳиб шудан. Ассалому алайкум. Чи баъд мошин дар ҷо қарор дорад? Метрои Люблино ширинар. Худо нигаҳдор. Ина баъд бибинед дӯстони азиз, полностью ҳам даруна камера кардаи содаи соҳибаш ба мана партай бибинед. Ҳама тарафа шароитош тинҷ. Хакай мошин ҳамин хозяйствен яй. Масъалаи агар ки усто варде писидагиша, дарунша ҳамаша хабар бигиред. Илтимос сад илтимос ба гарознагӣ хабардор накардед. Мошинша ҳама саломатиш хуб, нав. Бо чӣ то мегум, хаку уҷи 16 сола мошинай, аммо ба ҳама нигоҳ накарда. Беҳад барои истифодабарӣ соза. Бачаҳо кадмен мошин харе, марҳамат мошинчаи хозяйственӣ барои шумо. Аллоҳ нигаҳбон. Ту раҳмат ки дастгирӣ мекунед. Морам ҳаракат мекунем ба қадри имкон чикор кунем. Мошиноро ба шуморо нишон дем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Лайк, комментариро сағиро фаромӯш накунед. Худо нигаҳдор.